ассалому алайкум бародарони азиз, хуш омадед ба канали Бесарҳад. Бародаро дидестед ки мо дар як ҷой қарор дорем. инҷоро ба гуфтан хеле душвора, пеш биёбину баъд мефаҳмед чӣ гапай. Дидестед дар барномаи мо акаи Дӯстмурод, яъне ки ҳоҷи Дӯстмурод, акае ки мақсад ки одамо дигар чӣ хеле фикр мекунанд дар комментариҳо, дар дигар чӣ пеш бин ба акара ба худо ака биё дасти муборак табақавум. Беҳтарин инсон ака, ҳурмат мекунем, хуш омадед ба канали мо. Ака зинда бошед. хаш шумо бори аввал нест, бори дуюм бора дар инҷо ҳузур доред. Мақсад яъне ҳоҷи Дӯстмурод и акара ай пеш бинед ба мебинед ки чӣ хеле дуруниш тоза. Одаме ки мақсад ки намега ки ту я урони боло пой нигоҳ намега, я урони рафтан мегира. Дар бораи ҳамин Кӯҳи Нур ку суҳбат кунед ака. Сарбаланд бошед. Даставал салому дуруди бепоёни хидмат ба кулли мардуми тоҷик, ба миллати сарбаланди тоҷдори тоҷик мерасонам ва мусулмонони рӯи дунёро салому дуруди бепоёни хидмат мерасонам. ва ин макон макони муқаддас аст. ин макон и Кӯҳи Нур меган, дар инҷа ғоре ки мо ноз дидем, и ғорда китоби Қуръон нозил шудага, ояҳои Қуръон нозил шудага, яъне иқра ба забони тоҷикӣ хумон меша, яъне бихон. пайғамбарамон Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи ва саллам дар ҳаминҷа худованд хондана дар дилаш ҷо кардагиай, одаму одамгариро дар дилаш ҷо кардагиай, меҳру муҳаббата ҳамаро дар ҳамин ғор худованд дар дили мубораки пайғамбарамон Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи ва саллам ҷо кардагиай. ва ин кӯҳ, яъне ки ин кӯҳи таърихӣ, ин кӯҳе ҳаст ки албатта ҳар яке мо шумо медонем ки китоби Қуръон 4 ном дорад. Қуръон, Фурқон, Зикр ва Нур. Нурш дар анамиҷа, анами ғори Нур меган иҷа. Кӯҳи Нур, ғори Нур. Яъне ин кӯҳи албатта ки кӯҳи таърихӣ, кӯҳе ки мо иҷаро дидан, албатта ки тариха ба ёд меорем. Иҷа ҷои тамошоҷо ва рӯ ба рӯи мо ҳамин тараф хонаи Худо, қибла. афсус ки ҳаво кам тарак тумана дида наметонем. ҳамиҷа ано баландиҳо соата дидестем. бале рости қибла иҷада меоянд, одамо зикра мекунанд. ака намоз хонданаш мақсад ҳеҷ гап надор. дар замини Худо ҳамаш замине, дар ҷое ки намоз мехонӣ рӯтасини қибла ки хондан бигӣ, уне бисёр одамо барои зикр меоянд. мақтаза пайғамбарамон ҳамиҷа бисёр зикр мекард дар даруни ғор. ва хеле ки гуфтем, ина дига он чизе ки аён аст, ҳоҷат ба баён нест. ина дидестанд, хитонам дидестанд ки чӣ хеле ҷои зебову мақсад маконҳои муқаддас аст. баъд буромаданаш шумо душвор азоб накаштед дар омадан ида? ака ростига мо бачаҳое ки мо кӯдакимон дар кӯҳ дашту теппаву айлоқ калон шудагем, дар назари мо ҳичам наметова. мо худмон ҳам хеле ҷода молвонӣ карда мегаштем. рости гап торторои санго, торторои товосанго, даштои кӯҳ дашту теппаву айлоқда гаштагем. дар мо ҳич наметова, фақат ҳавош ба мо мувофиқ нест. ҳавои иҷа бениҳоят гармай. ниҳоят гармай. барои нами қолини шабкои худмонро мебинанд, очкои худмонро мебинанд. мо гуфтем ку меган ё бохшон шайхи араб кардан. не, иҷа агаре хеле накунӣ бовар ки сарат месӯзам. ма дидам сари шуморо. сарат пӯст мепартоя. барои агар чашмота очкам намонӣ, бо ягон ҷоро хушрӯ дидам наметонӣ. чашмота мепӯшӣ, дига хушрӯ дидам наметонӣ. барои ҳам очка мемонӣ, ба ҳазур тамошо мекунӣ, ба ҳазур дидан мекунӣ. барои ҳамин қаи давлата ҳам хеле мебастиям. барои ҳамин қаи гармира фақат бода ҳавош хумон туғурӣ намегира, тамом. агар бода ҳавош ки соз боша, ҳаво намераса. ва ба ма дар фасли зимистонам омадагем. фасли зимистон хубтарак ай. дар ин вақти тобистон бениҳоят қим буда. ба 50 сола болода тавсия наметонем ки боло буроянд. мақсад дар айни хитон ба чашмотон дидем ки чанд зана ғелтидагӣ нафасаш ҷа ҳаво намераса дига дар уҷа. ҳамин ов задестиян, нафас додестиян, нафас нест, ҳаво нест. чиқаре ки мошин дари туннел медроя, камтарак ё ки куталда меброя, нафасаш мегира. иҷам ҳамин хелай нафас намерасашона шушон мерава. барам ка 50 сола болода чӣ дар корай. мақсад ки ин ҳамин мо кӯшиш мекунем ки барои 50 сола боло, 60 сола боло банавор бигирему, каме ҳам боша тамошо кунану бифаҳманд, бибинанд ки инам хеле ҷоҳо ҳаст. баъдан шумо ба кадом ширкат омадагед? мо ширкати ҳаҷ центр меган. ҳаҷ центр ва дар канали Муҳсинун, дар ютуб канал доранд Муҳсинун. мо тавсия метавонем канали Муҳсинун биранд, подписатсия кунанд, тамошо кунанд. ҳама ҷои ҳамин хонаи Худоро, кадом кӯҳе ҳаст, барои чӣ ин кӯҳ таърихӣ шудага, барои чӣ ин кӯҳ муқаддас шудага, ҳамаш то Арафоту дигар ҷо ҳамаш дар ҳамун канал банавор гирифта
فهموندگی کردن موندگی است. من توصیه میتونم بدونن تماشا کنن و حلاوت راهبرات یامی هاج سنتر دا با چه شرایط مقصد شرایط даже эконом да меранг стандарт қабул мекунанд мақсад ресторанаш мақсад ҷое ки овқот метиҳанд гостиницаш шароиташ чӣ хел ака ростига мо тӯли 5-6 рӯзе бо ин ҳаҷ центр ҳастем ягон камбудӣ надидем ва ҳама рӯза ҳамин фикр мекунем ки иқақ хорем лекин вақти хоравӣ надорем нега иҷа хоравӣ наёмадем хезен мақсад ки ака мо қувват мекунем мо не шавқо мерем не рӯз тӯли 15-16 рӯзе ки ҳамиҷа дем мо قوت میکنیم که مستفیدا رو دیدم که علاقه ایپاد زدن مستفیدایی که بدن خیلی سین سالشون رفتگی و قطاری ما گشتن میتونن میرن ما سحری میبرویم که البته میفرم ذکر میدرویم سحری میریم که البته میفرم ذکر میدرویم اکی گپ باید نگی هر یک از ذکر برای خودش میکنه نماز 5 وقت نماز برای خودت میخونی هر کاری که میکنی برای خودت میکنی در دنیا برای او دنیا تو میکنی نکیم که اگه جای گپ اومد گپ میزنم قوت نمیکنن همین روی برو برنامه‌شون موندگی مقصد که خوبه مود بنویت خوبه که همه جا را مقصد گفتی روسا اسپت میکنیم و میبینیم بعضی آدما نمیدونن که همین کوه چیزه مقصد بعضی آدما نمیدونن که همجوش همین بعضی چیاش نمیدونن که چی گپه مقصد نوارگیری ما این است که بعضی آدما اومدن نمیتونن مقصد که شرایط ندارن همو میخوام که بین خطیب تماشا کنن فهمن که این همین چیز مقصد فهمن و همین قشنگ فهمیدیم که گرد به گرد خونه خدا 7-8 تا کوه هم خیلی بلنده هر یک کدامش به خودش روایت داشته برای اینکه قرآن که نزدیک های هر یک آیه قرآن در هر یک نازل شدگی بوده اسماعیل قربانی و در دیگه چیش راستیگه با که من مقدار دم نمیمونه اونو که کی رفته مقصد در طرف طیف مقصد دو که هستن در اونجا پیغمبرمون تقوای خودش سانسور کردن در دیگه هر یک کدامش مقصد که چی خودش داره بله روایت های خودش داره کاری خودش داره برای موقع اینجا فقط میای دیدن میکنی تماشا میکنی ذکر میکنی چشم تو میتی رحمت اکا سخن منورات نکرد در برنامه اشتراک کرد هزار رحمت خدا برادر جان عزیز اینجا نمره میبرید در همین نمره زنگ بزنید واتساپ در زنگ بزنید لوبای بریم در خدمتتون پروسه شما میتونید که صورتتون پرت در واتساپ این میشه که الکترونی هم ویزای شما را تغییر میکنن لوبای بریم زنگ بزنید ان شاء الله بهترین شرکت توصیه میتونم من لیش نخد به همین شرکت اومدگیم اکای حاجی مراد به همین شرکت اومدگی خداوند نگهبانتون باشه یا برگه سلام علیکم و رحمت الله و برکاته سلام علیکم و رحمت الله و برکاته